Inay maku 10 minut gap mezanam makaku 10 minut idga freb mekanam бахдо ма гарангак мака одамои хуб бой мешаванд, одамое ки дилшон тоза, одамое ки мардак пул дора, мошин дора, обрӯ дора, нами шаҳрдаку да катагиш гашта намешавам. برای چه که منصور بلاک کردگی؟ ай пишти марта блок агар. آخه بلاک چی با؟ Охи блок чи ба шумо бояд бибинен бисӯзен. ма ака дурӯғ намегӯм, чизе аз ҳақиқата гап мезанам. Гуфтам дизди дигу гуфтам ки пагам бо бидизки. Аге бачаҳои районем иснем уснем гап мезанем мерем. این تنقید نیست تا سخت نرسازی. ба худо акай берӯз мардак бори аз чизат мегӯм. Ягон бой ай камбағал, ягон табақа боло нест мақсад. یعنی همون قابلیت های داره که همه آدم همون قابلیتاش استفاده نبرده سخت. ҳамун рӯзи ман ранҷида ма дар консерти бурҳон гуфтам ки ҳар ҷо файро дод мекунад нара дарома магазинда гуфтам шаҳро чахчақ аз халдин кам пачка саска гуфтам топ намҷа дублёнкам дазам. бародаро чӣ хеле медонед сарпарасти ҳар як барномаи мо платформаи покетопшинай ва мо ҳар як барномада тарзи кор карданша пурра фаҳмондагием ва як бори дига ҳозир дар бораи ҳамин платформа мефаҳмонем. شما لکه طرز رجیستراسیون کردن و پول پرداختنش هم میدونین شرط نیست تکرار کردن به همین خاطر بیاین یک جای از دلکم میکنیم و بالانسمون رو زیاد میکنیم دلکم ما لکه هویه رفته است و 45 ثانیه پس تمام میشه $92 yakın zilka, dim zilka da tamam şoklayın. $90 плюс чидем ва ҳозир дим зелкара кардагием ва тамошо мекунем. о плюс $90. $90 ayda zilka короче $90 чанд $184 ayda zilka در بالانس ما добавить хтон бо ҳисоб шуд. ссилкаи Pocket Option дар зери видео ҳаст. касое ки регистратсия кардаги нестед бидурен регистратсия кунед ва ҳангоми регистратсия кардан ҳатман промокоди авлод 100 истифода баред ки ин промокод шумода 100% ба депозити шумо бонус медиҳад. яъне ки шумо агар $100 партофтен $200 дар баланси шумо мегзарад. ту чӣ фикр дорӣ? ассалому алайкум тамошобинони канали авлод медиа ҳаводорони подкасти мо ва ин барномаи мо махсус мешавад. ба чӣ хотир махсус мешавад ки барномаи мо яксола мешавад. тӯли як сол мешавад ки мо ҳамин барномаро сабт кардастем ва шумода пешкаш кардастем ва меҳмони барномаи мо нафаре ки якмин випуски ҳамаи подкаста омада буд ва боз хостем ки дар юбилеи барнома ҳамин нафара файрод кунем. акай ғолиб мусоев хушомадед ака. саломат бошен. салому алайкум подписчикои канали авлод медиа, подписчикои мо зинда ва саломат бошен. раҳмат ки димбора даъват карден, қадр карден. мо тайёр. надеюсь ки ранг якмбора намешавад барномаи скучни. якмбораш гарени буда. якмш дақати арӯз не то буд коро. уже гузашт. якмбораш дар то чанд уже кин чидан дига фаромӯш мекунӣ. рост хайшам тоғриб не. салому алайкум бародаро. ана дар муддати ҳами як сол мо 10 та барнома сабт кардем ва ин 11 шай. хушомадӣ ғолибҷон. ана ӯ барномада моро гуфтанд ки шумо бисёр гап мезанед. дар ҳамаи барнома моро мегӯянд ки шумо бисёр гап мезанед ва гуфтанд ки ғолиба файрод кунед. ғолиб гапдонай ана шумо хаб мекунед. ӯ барномада чӣ ба кам гап задӣ? ҳамура мардум да бугӯ. ӯ барнома ана як барномае буд ки дар миёни ову алов будӣ. барое ки ана ҳам темаи мард буда, ҳам темаи зан буд. ана ин тарафша бигирӣ дар бало, ӯ тарафша бигирӣ дар бало. барои ҳамо як тарафша фикр кардем. темаи зан тоқа буд бачаҳоча. мард набуд не темаи зан буд. занои ису усу буд. ису ана имрӯз мавзӯъ интихоб кардем дар бораи боиву камбағалӣ ва вообщем дар бораи састани састани саломатиашон не састани кисашон. ва мо ана хати бародарем як ҷо мешинем нон намак мехӯрем ва чӣ хеле ки суҳбатҳомон озод мегзара берунаи камера. на самом деле ғолиб гапдонай. не ки ман миём соф гап намезанам. ман набошам приколисти дунё ҳамия гӯшумайна уна мехира бахдо. барам қадар мо имрӯз максимально мехоҳем ки ту раскриватсия кунӣ фикрота мардум да гап занӣ. мо медонем ки дар калайти як гала фикрои хубай ту ана одами креативни одами ана چی خیلی بگم آدمی واقعی آدمی خوبی و نه کی کم گم میزنی. تو از فکر کم جاکه بیروز نیست. هر دخترمان چاق چاق میکنه. عبدالروزی کم خیلی میکردیم باختم. یک یاد سیون کنه کسی. سبز سر داده که نیست موزیک هست. یک چیز در دومی همین سرشوی گپ زنم. با کدام خاطر ما در پیش که بیروز آن گپ زنم میتونم برای کی آن
қати якай берӯз қариб ки ранги ба чаю чай шидагием ана нону намак хӯрем қариб ана семияи мо хонаи ё мераванд семияи хонаи мо мераванд рафтуомад дорем ранги ака қабул кардем ва баъзе чизода мисол камкам мандрад мерам оз юсуфа мегӯм ки биём якай берӯза биброрем худмон чақчақ кунем мега ки фикр ки якай берӯз нест ана сараца мекунем ки ҳамаи гапҳоро гап занем ана ғолиб ана пешай омадани ту мавҷуда савол додум ана мардума гуфтум ки савол бутен ва апай менеҷер давлат ва савол дод ки ана ҳами чиз савол пуррагӣ даёд нест телефон даст нест барои ки телефон дастам гирифта наметавонам ана мақсади ҳамин савол ҳамин хелае ки ҳами чиз дар дилшон ай кӯдакӣ ҳавас доштанд ё ки ана мехостанд ки бошанд ё ки ҳамин хел ё ки ё далчи аломати савол зинда бош ака чи тра ҳамин роҳ овард ё ки чи аям давраи консертмонӣ нақл апай менеҷер салому алайкум ана ҳазор раҳмат беҳтарин савол ба кадом хотир ба хотире ки ҳамиқа барнома ва ҳамиқа мисол ана даъватое ки карданд ҳамин савола додагӣ набуданд серьёзни ма рости гап синфи наҳ будам чанд сола будӣ чанд сола мешава чӣ будӣ наи бе ҳамхе синфи наҳ будам консерт мемондам продюсер буд не консерт мемондам ма асос ана корбори деҳқонӣ буд консерт мемондам якум консерт ки мондагӣ будам дар даҳна консерти шаҳриёр давлат буд консерти шаҳриёр давлат буд хеле исушапаш шаҳриёр давлат гуфтам консерти хитай не баъд хай гузарондем синфи набуд вай гузашт авторитета нақл кард ман медоним теморатам бу нақл чхел бумаку вақто консерта вақте ягон кас консерт мемонд ё ки қати ягон ҳофиз рафт охи консерт монди тамом буд чи не гап гап занам охи вақте консерт мемонди ягон кас қати ягон одами хез наминит қати мерафтӣ меомадӣ ту хитам гарени будӣ да хе байни поколени мактаб да авторитет и дига уже суратута дегим чотки хе шапка адидаст баъд хай консерта гузарондем фоидааш ай залалаш фарқ накем баъдам хеле хай мактаб буд шид омадем донишгоҳда дохил шидем ана иқтисод ва идора ака иқтисод ва идора дохил шидем асос мара ба ҳамин раҳ ака як чиз овард вақте договори ман 3400 сомон буд ана договори ман 3400 сом буд короче қим буд набуд сум пул набуд ки ман бутам баъд маҳфили зарифон дав баъдам хали чорабинӣ да даромадам ака даромад буд талант буд асос учено буд баъд ҷомамо ба дар кунам я минут баъд кай гум шид талантет чхели талант гум нашиде ҷомо бародаро камтар гарм шид ҷомамо ба дар бародаро имрӯз дар барномаи мо ғолиб мусоев анака гап мезанам не ака мақсад ол то донишгоҳа нарата аями кӯдаки танхел шух табиат буд тоз медони ки консерти шаҳриёри давлата доди иқтисоди идората дохил ова кард ман ба худо ака ду видеоша ҳамкурсош ҳамсинфош нишон дад гарени ғам додагай ба худо ман ҳамара ғам додам амира дар сарашуна рости гап рӯзи туиш буд ма намешнохтам ҳамин бародара мешнохтамш хеле видеоша додам ҳаму формаи питёрочкаш хати баъд акаи талант айгулакӣ буд нами туи коми мешид медромам ака таланти ғамтира гуфтесам ҳами ғамтира ака туита гуфтесам ол бес дасар тихм шикастан ку ма короче намешносмаш рафтам хали як гала сайрагала дар хонаи арӯс ма суханш кардам гуфтам хай майла мерам хонаи арӯс рафтам мегӯянд ки дар хонаи арӯс мо дасари тихм мешканем ҷомааш мепӯшонем дар пош бақлашка мепӯшонем арӯса мегира мебара баъд ман ҷонша харидам гуфтам ки ман то хонаш набармаш я 15 метр пешай хонашон мефурмаш чикор мекунам бикин ҳаму қага пича 15 метр пешай хонашон шидагай наму чи чиз шид ам 15 метр дашид ами кор аз дашти худат мекарди ман медромам ами любой ту на чам кас хафа нести не ама сада хубиш кардам баъд ҳама рақам додаги мака и талант айгулакӣ буда и талант нест ай девона амди талант не я фели бада и фел ам хели фел дошти хели изма талантет медон чи талантет ту ина видео мекунӣ ку калат сценария мекунӣ на таланта ту и фели бадай алами фела фурдода натонистам тоз я фарра худо ака ку ба худо омада буд мусафидо рақам медод ба гуфтагай ма
Оз охирки роз душанбе полис табруран. не як иногда ами лифт ягон каз ягон дед қати меғалтаку хели намешносам як чоқш мегирам чи хели мегум фаҳмид ки омад Отами. карчи давраи донишгоҳ ака донишгоҳда хай сум надошти ки мисол суми дагаора беспори баъд чӣ гап шид дромадем ка кевени Студенти донишгоҳ чи маҳфили зарифон ханам савлага ки студенти чандум курс буди якум курс бугӯ якум курс ака баъд дромем ҳамун залда дромем саҳна мекардем Зали кансе. қасрда қасрш меган чӣ меган қасри фарҳанг қасри фарҳангда ҳамунҷа дромем баъд исус шапидем чӣ хел сенариота худат мекард ҳамаша худо мекам баъд чӣ гап шид хай ягон чӣ меган ягон результат нишон додӣ ки баъд даговор чӣ шид Не як каса диди ку мисол як каса диди ки ам холи мақсад ҳаҷмнигора диди ки амура диди маъқул чид ҳам чиз дад ина мисол меҷони бурҳон гуфт ки суроб сихдор рамати сурод сафарзода ҷиноза шедем ами чимер ты кира диди ами чиз яке да диди дромад ма айруи ма чит пеш гап да бахшиш айруи маҳфили зарифонут ма гуфтум ам видеои мугам бошуна дагеё ки уҷа калон буди уже не ма асос ака бахтиёр гариб шуд ана устод убайдулло раҷабов бисёр тамошо мекард хай number one бовай ман ҳамура тамошо мекардам фақат даже омад будем якум бор пеши юсуф омад будем гуфта будем ами гапа ки ман бояд амро раҳмати устодам вақте зинда будам гуфтам ки бояд бибинам не ки хай ами монда значи убайдулло раҷабов адиб баъд фақат ҳами чизова фақат саҳнаома худо мекардам даже маҳфили зарифон байни факултетҳо монда будан якум ҷо гирифта будам саломат бошӣ баъд даговора 50% даговора баъд 50% кардан ана гӯш карда даговора 50% кардан хай айхона 3400 медодан иҷа мевардам 50% ша месупордам 50% гашта дар киса мезам катаги мекаме гаштам баъд очам чорум курсира буд кам баъд фаҳмид ки 50% боз як қиссара нақл кунам ака биен ами қиссара ман нақл кунам туи ана духтари амамай мара ҷои атам дарои кан тағай арӯз баъд занбир рафтам туи дарегар шида буд ака баъд хай гуфтан ки тағай арӯси пеш даштем худи гирифтан як узбекистон арӯс авурдан пеш даштагиам я суперклей дакистан сарҷила ман макасинора клей карда хай зем рафтем туя гузарондем уҷаи хели вақти шам ё як қати келин чӣ хели мекунам бо пул метаҳан хаамиятш меёрад 200 сомон хан не мегум уш меёрад 200 сомон хан не обши 600 сомон гуфтам ки сам дазам овардем арӯса фуровардем очам омад таре чанд сомон додан гуфтам оча сомон надодан як киртан додан ман хай киртаи хе надоданад гуфтам не таре хай чӣ кона мекуна сума зам ки сада задам момам айбайн 2 моҳ гузашт ба худо ака хай ки гапҳои ча надоданад не хай тамом айбайн 4 моҳ гузашт дар кулоб дар квартира хому чам занг мезанад дар ҷоӣ гуфтам дар квартира бихе ба хона ра биё чӣ гапо чӣ ягон кас мурда ягон не бихе биё ба хона гуфтам майли се сумая ҷурам қарз кардам тангин даштам якаб сам рафтам шиҷа та бо дурӯғ мегӯям гуфтам оча чӣ кардам биҷиқ меҷиқаш ҷои наму сумити омада дакаста ина ту пул гирифтае ку пуло гиҷодан оча 4 моҳ гузашта нафти фалшиви буда не ки барои охирҷаи гов ҳами хелзаги маючам баъд яшав гирифтаи говшона бурдай фурӯхтай худат гова фурӯхтӣ кафто гово дизида як кас дизидаша мега 4 рӯз мега отам ба қади очам бечора гов кофтан ба рафтан як гова дар говбозор 1800 сомон як ғнаҷинча буд фурӯхтамаш як муаллими авдал буд гуфтам ки муаллимҷон тамом гуфт 1800 даговор кем 1800 гова фурӯхтам омам хонада таре чанд сум рафт 10800 сум бахшиш гова 10800 сум фурӯхтам омам хале чанд сум фурӯхт гуфтам намеша 1800 сум фурӯхтамаш ғнаҷинчара нагирифтам хай гуфт мешава пула гирифт бобам дар кисаи зад мактабда меравам муаллими авдал мегам ай гов бизнес таре мусоёв меги хуб баракат кай мега тайлоқчара 2800 фурӯхтӣ 2300 не 2800 то була беизофӣ бад кардӣ ака движение кардам бизнес чия додари ма чӣ хардам
тнк ина тнкаяку раковинаш меган чи меган барои пасдашуяку ба тнкая ҷаш дарозаку фаҳмидӣ на охарда чам вардаем пиш дароза наобинаем вардаем ҷа мондааш гуфта ки хай надоштем гуфтем ро часпонем додарам гуфта тнка да 3 сум да фурӯхта амура чанд бор сторис кардам ами кепка ма фурӯхта 6 сум да ами як чиз як ами поколене ки хидмона тамошо мекунанд ака ай ҳама зурӣ ва ай ҳама кайфиятиш чие ки чизе ки ҳамво гузарондагӣ анака хидмон гузарондагӣ 100%. барои 50 дирами кино охирҷаи гов фурӯхтам 3 сомон фурӯхтам ҳама кино тамошо дорам оҳанхара кофтесам ки охирҷаро биёрам очам бачам бояд чизора фурӯхтагӣ бо ҷурумуна фурӯхтагӣ барои аст салом бошӣ мег ана сари мавзӯъ бармегардем ана ғолиб ҳозир ҳамамон камбағал бача будем ҳамамон ака ягон таймо мошиндору намходи қасрдору чидор набудем амон айнол падниматсакем аки ҷоз нестай ки камбағалоро мо нажалдас давид кунем боёро ягон гап бигем ана любой кас зиндагиш дар дасти хид чай ам хилас ҳозир бугӯем ма камбағал моро ки рӯ барами худо бести меҳнат накунӣ худованд наметия барам қадар фикр мекунӣ ки барои чӣ одамо бой мешаванд барои чӣ одамо камбағал мешаванд ба фикри ту да ма фикр ма бугум мумкин баъда осон шаванд гуфтанд мисол ба фикри ма ки ана як ми амри маъруф мекунад як наобромагия гуфт ки меган намозхон бой намешава мақсад агар дилш одамои хуб бой мешаванд одамое ки дилшон тоза одамое ки бо плюс агар болоида намозхон бошӣ мумкин бо миллионер мешавӣ миллиардер мешавӣ камбағалӣ аввалин дараҷа дар оилаи камбағал таваллуд шидан айби ту нестай не ки оилаи бой бояд ай ту сар шава ами бояд ту ами зонаи камбағалӣ хонара бубурӣ барои ҳам қадар ҳами идеални ответ хиёлам ҳамия ки одам бояд аввалин дараҷа зубонаш қатъи дилаш як боша ба ҳардаш ба худо рост бошанд ба худованд баъд иқри каракат мекунӣ худованд метиҳад як чиз яка ки мега ки намозота бихонӣ бой мешавӣ ё намозта бихонӣ сумдор мешавӣ та намозта мехонӣ ин намоз дар гардани та қарзай худованд вақте ту намозта хонди дар корот баракат метаҳад не ки мардбача бояд як кор куна ҳаракат фақат ҳаракат изо кашидӣ ман ай кора намекунам тариқа и уже минуси та яка ман якин бори пеш юсуф омадам 5 та футболка доштам ҳамора ман 80 сумия секенхе харда будам сарх буд зард буд сафед буд гилобӣ буд юсуф шоҳида не ки ман ҳами хел ман гарини азоб кашидам ака ман кор кардам ман меҳнат кардам ки ба ҳамиҷара биём ака аки хеле бести худоро зора кунӣ ки мара сумдор кӯх парвардигор баракатат мета ту ҳаракат ки мега айма баракат мақсад шарт нестай бурен ана азоб бутен хитона мен просто аввал якмин дараҷа ман дар пеши ҳар як консертҳо ман мегум ҳозир бачаҳош дастаротон мегиранд ай ҳар хел фикрои бад фикрои ана нитора дар сартон ҷо мекунанд аввалин дараҷа мехези ай ховот ҷогата бин ҷамъ мекунӣ ҷогата ҷамъ мекунӣ ай ҳамин ҷа сар мешавад дой ата очата мегирӣ падара модара дуошона мегирӣ ягон кас дар бахилӣ намехоҳӣ касе чизет мега хоб мегӯй ҳама қадар моро видео карданд чим чизомон нагуфтанд одамои хидмон бародарои хидмон не ки сабурӣ пеша карда мега беҳтарин шумо ки дар вақти ғазабтон хитона меқапена сабур мешен баъд иқри ҳаракат ами ҳаракат кардан охирон дараҷа аввалин дараҷа дой падар модаратона мегирен инсони хуб мешен баъд камтир ҳаракат мекунен ягон битон намешун иқри ҳаракат барои зиндагӣ мақсад мехезем барои ризқ рӯзӣ мебарем худованд метиҳад ман дар зиндагӣ дар тоями имрӯза фақат як чиза дидам ман як чиза дидам нигоҳ куда ка мардак пул дора мошин дора обрӯ дора нами шардаку дар катагиш гашта намешавам мебиниш сар формаша душай занаш гишнай хонаводашака гишнай пула дар хона расход намекунад пула дар очаш расход намекунад пула просто кату кутира дар эҷа мебинӣ як чиза яка ма хонаи қишлоқма обод накунам ма хонаи қишлоқма фасон накунам бито нагирам дарвозама накунам пага падари ма бимбира ҳамин қайёру ҷурае ки дар иҷа катагӣ ма кату кути мара дидагиай қишлоқ барава чӣ мега
мега бар падараш налад дар ҳавои даҳана шишта намешид 100%. хонаву дар шаби барои ҳаму ман уна худат мебинӣ аввал мега манзилгоҳи падара обод кӣ пага як чӣ шава биям бигӯянд ки мардак меҳнат кай мурдара ҷо наёвӣ ки мардам бидроя биброя мардам ҷо наё асос ана мияй мардӣ намияй ҳамин вақт цел мемонӣ худада ки бояд ман аввал хонамон обод кунам худованд метиҳад ман ният кардам ки масалан фалон кор мекунам ку ман фикр кардам расшод дорам ки сумо мерава ку наоборот ман плюс рафтам баъд гуфтаси ку мардак миллионерай любой чи ҳама чизаш бута ине ки хонада занаш гӯшш намекуна медони и ай ҳамада бо чизи безебтарина меай хубаш гуфтаистам ку и камбағал ана камбағал бою дигааш и охирон дараҷа инами камбағали аксарияти камбағал бачаҳо ё ки дигаву дигааш медони чӣ хиёл мекунанд да ай боёву сарватмандо чуна хиёл мекунанд ки одамои камтарак табақаи поёнем ягон бой ай камбағал ягон табақа боло нест мақсад ҳама як табақа дай камбағал будан айб нест камбағал боши ҳеҷ айб нест арзон будан айбай барои ҳам қадар мегӯянд хубаш ҳами камбағал боша арзон нест барои ҳам қадар як чиз дигар акай бирӯҷон бигӯм ҳамин сари вақте хонатон меброен айнами хонатон меброен ҳамин дилат қатъи бигзаронӣ ки ман бояд ҳамин имрӯз 1000 сомон кор кунам барои беҳбудии зиндагии ҳамин хона барои очам барои атам барои занам барои фарзандам худованд ҳеҷ натад 3000 сомат метаҳад ҳамин чиз қатъи не ки сари ин ният қатъи бибурӯи ки ман бояд 10,000 кор кунам имшаб бурам кайфш кунам имшаб бурам хидмат нишон битам ира фуромӯш на ки минус да мера баракат намета барои ҳаму аввалин дараҷа семьяй ба худо хонай ман якум боре ки акай берӯз вақте ки дуюм бора омад хонаи ман меҳмонӣ омад мара як гап гугӯ ғолиб гирди хона люгистрай гуфт гирди хоната семинблока ҳамин насиҳатам мара ҳамин одам кадаги то ҷое ки ман қатъи акай берӯз салом алейк каданам ман фикр мекардам ки гарини висакамерния гарини мисол фахр мекардам лекин ман вақти қатъи мардак салом алейк кардам гуфтам ки ака ҳафтаи дигар ман тӯй дорам марҳамат ман бовар намекардам ки мардак тӯи ман мия не ки омад як даврае буд ки гапзанӣ қин буд охиваи мардак пик буд худат медони ака чӣ хел темаи ҳазбуллаву абдурозиқ чӣ хел серкор будӣ не ки ҳамин мардак ҳамара яктарафа кард шафёр водител рафт хизмати мара дар тӯй кард сумша тозе надодӣ сумита бача бурдам мошин бурдам представид ки бо мара мега ки ина май ба худроӣ мекунам ози ман гуфтам ман май ба қад намерам биё худат биши мара водител бигӣ ман бахдо туи хешои худ намерам яхадаш бахдо ман чӣ хела очам ага ҳамин як чиза як гап мегӯм акавдодарӣ кади хос ба ходири худо ки наметони на павхӯарӣ кунӣ серьёзна ба худо ҳамин акавдодарӣ кади хос ба хотири худо акавдодарӣ ки 100 кас меяд дар сари дастархони як вақт дар сари ҳамин столи ман юсуф акай берӯза 15-20 нафар зиёд мешинем 15 стол да 15-20 нафар мешишт ҳозир 3 нафар мешинем имон қатимон чақчақ мекунем парвои ҳеҷ каса дар чиво пир будем ба худо барои чӣ қашмо пирен расход барои ҷуръат кадӣ ба худо қасам бо мегӯмад минус амерай расход барои арӯсат кадӣ минус амерай ҳамин бародари дастоёни тай мошин табуфрӯш кор шаб не бики арӯсат да бикунам накунам не чӣ хел накунам охи худат мекунӣ ғоли бебахши ака ҳамин янга бахши аки гапҳои ҳаст ака ки бояд гап занем серьёзно не ҳамин арӯс парӯс не ака арӯс хоб мансур нигматов чӣ хел ман медонам мансур тра блок кардгиай чӣ ба блокт кардги олбе савол додагиай мара гуфт ки резка пурсаш ина резка мепурсим наштагия ки чӣ ба як кора ба калам мегирӣ сухан мекунӣ да гапат намести на мақсад чӣ мекунӣ мегӯӣ намекунӣ кора буд як короира гуфтагем кагиш нестем ака чӣ барои чи акай мансур блокт кардаг акай мансур ин оз гуфтагу чизаш гуфта ин накарда акай мансур як чизоро гуфтагия кадаги неста акай мансур дар масъалаи блок кардан камтар саростима шид ака гуфтаистам ки мо бародарему блок я одамо блок кардиам мара бин мара я духтаро блок кардиам ба худо марам ба худо рӯз дидим ҳамун одамои гуфтагита блок кардиан ака ба худо не ма ютуб инамедро мебинем ку не хай не ма чӣ бояд ишон кардам ма тарам блок кардагиам ова ба худо не мара ман намедонам ай пишти марта блок кардиам
چی با؟ مورا بگیرین ای بلوک охи блок чӣ ба آخه بلاک چی با شما باید ببینین بسوزین не гуфт яка берӯз ки бор намемонанд шон бароям қапат چی با آخه بعد چی با بلاک کای سراسیمش ده نمیدونم اگر ما گپ دادن نمیتونم دارم اینستاگرام اکا دیگه نمی گاب متی با خدا اکا ما نم اینا ما کو 10 مینوت گپ میزنم اکا کو 10 مینوت دیگه فریب میکنم با خدا ما گرانگاک ما یا روتاسیا وارم اکا بعد مرا چی میگن ای اکای بارون تو چی با مرا ما کیره پس زدم خیلی فاروق گر گفت گفتم چی گر اکا حمزه چی ما او پرسوناژ کینوش چی بود رو ماشینیک در لوبوی ایروی مولتفیلم روبو میشه خیلی میشه که روبوی نار میگم گرگی سگی کارچی بعد دوشنبه اومدی کارو برا سر کردی نانی خوردم بود همین دوشنبه ما خیلی رسیدم دوشنبه ما که دروغ نمیگم چیزی از حقیقت گپ میزنم همین رسیدم در دوشنبه سمکار فرد دادم بعد که یوسف گفت نه سومونی تماشا نمیریم خیر رفتیم تماشا کردیم بعد ما بعد همین جورا ما زنگ زدیم короче хона ӯ хонаи вай буд ку сафина пушти خونه سفینه душанбе плаза ҳамунҷа будем баъд занг зад ҷуро шутаре гуфт ма гуфт дар ҳам сентри душанбе пеши бобои исмоил да гуфт намҷа хонамай ман ҳамҷа раис маҳаллаем سنی کی گفتی چی بود وکیل قشلاق بودی وکیل قشلاق رئیس محله گفت که بیام کلیپ در اشتراک چند سومت گفت میتونم سوم نگفت که نه چند تا سوم با سوم میگفتی چی بعد آمام یوسف گفت که نمیره ҳамид медонӣ чӣ хеле давра буда ка даврае ки бояд ами одам ҳа чӣ мешидаг да короче хайрат ҳамунҷа представит кида ами хайрат ҳамин коллективи нормали да галди мо аяму вақташ ҳеҷ качествора аҳамият медодем ами качествора аҳамият медодем мегуфтем ки илтимос на ҳеҷ чиза накунӣ ами як чизе ки пага биниш изо накашӣ не ма я ҳақорато кардагиам як чизо кардагиам аяму чизо пушаймон ма вақте ки юсуфа занг задам гуфтам ки ман миём сиёмка мекунам хеле видео мекунам қариб ма ина ака ҳамун 2 соле ки мисол дар хона будем мисол сиёмка мекард ҳами як гап мегуфт намера инамуҷа ма гапша мегирифтам мефтам намерам мегуфт инаиҷа намера баъд меистодам мефтам ами душман зиман ранҷидаи намисол ҳамун хайпи на нигоҳ ки дар лубой ами чиз дар ҳама ҷо беқадр мешавад ҳамун гапҳое ки юсуф вақтшта мара мегуфт ҳамун зиман ранҷидаера ма дар консерти бурҳон гуфтам ки ҳар ҷо файро дод мекунад нара ами юсуфам хачам авад гарангак буд ма гарангак гудак буд охи ман пацан будум 17 сола будум мошина када метонӣ мегум метонам гу қариб бизанам мошин қад бупарем бирем ма тозира шаҳра намефаҳмам ами хонам қараболодай хонаш қараболодай ай 46 меоем фаҳмидӣ ай 46 меоем бояд ами цирка бигарда дасти чап профсоюз қати бирава рост ай қараболо мебура меоя битонка меоя болои мости цирк болои мости циркат мерава чина мегзара ипподрома мегзара мерава болои мости тоуски меброя то умета байхе мерава то ҳозирам гарангаки бародаро мо як гала гапҳо дорем бисёр чи да туғри намегирам барнома да туғри намегирам мечтара гап занем кадом мечтатуна бема чи дигар бигум баъд короче мо ами акай берӯз хонамон дар вай буд 6 этаж акай берӯз буд 10 этаж да мо будем баъд тез меомад проверка мекард ами акай берӯз ягом чира ба ҷо када намеша ягом чи хе касияк дори ку дам хона хе яки ба ҷош мекӣ палубом меова баъд омад акай берӯз давиде ман маро борка ки хонора курпача ҷамъ кем тоза кем баъд зимистон буд хунук буд баъд дарша ту нақл кард зимистон омад даромад хонада хай ма хоҳам сино хоҳа юсуфу хонада хоҳа таре бача гуфт мечта и плитатона намекишен гуфтам ака берин ханакай плита гарён беста хона гарм ше хабра фентонам гарён накин фена гирон када мемониш нормални гарм мекуна тихм мепухтен аммо хонаи мо да ҷияни синора безеб қапид ка эне чира бигӯ доллара бигӯ сума нақл ка кадом сума баъд рафта ёфтаиш ку ай поён овардае братишка юсуф омабуд дар хона қатимон зиндагӣ мекард таҷиба ки синоя $50
полни ҳама бабуям $50 мерем майда мекунем короче абед мекунем بدشید من بدشید من Канони $50 бад гап, қимати бад гап дадӣ. Бача ближаш ям муҳаббат мекунем. не мисол майда кунем аяму майда кунем аяму абед кунем سیامکا داشتیم با همون روز сиёмка доштем сиёмкаро Досуми букем камера, памера. ҳама тарафа букем сиёмка бучиде бояд абед барем $500 میشه همه او داد نمیرسونه Қимат гап задӣ. баъд $50 караш бояд бигирем барем абед кунем қайд сино ҳамин мием дар ростаам белапитсам хел истодагиам ҳамин сино мерава қатиам брачка юсуф фаш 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 мия фаш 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 мия ма афтам юсуф гулаба афтам бо чиз бе пешаки бурачка чанд бор охир корро кардагӣ буда бо санад ман нақл кард мега ғолиб қабилаша мега имрӯз бо бдист ки ина мо тура гуфтагием ку намедизди мефаҳмед ки тура гуфтагием надиздиди акай снат и гуфт ки чӣ нагу ма афтам диздикай ҷавоб мега овардам шинондам гуфтам эй гӯш кун мара диздиди тараи ҳова гуфтам диздиди гуфтам ки пагаам бо бдист ки агар пага диздӣ накунӣ аниқ айта мебинам фаҳмидӣ نکی از بچه از اورش دگه созаи нормали шид қай тамоми ҷои барномаро мебарем. $50 در کیسه سینا همون بروک شده گفته دستیرال پارتو بوشو همون را با گفته برچکه همون را بوشو اینا فراموش کرد нафаҳмидӣ не қиссаро гӯш колӣ баъд короче $50 диздӣ кай $50 синоро диздӣ кай вақте ки сино мея киссаша мекова нест фаҳмидӣ мея файродш мекуна мега ки $50 ту диздӣ кай мега ки не ама диздӣ накарда мега аниқ мега шид ки ма сино омад гуфт ма афтам ки мумкин ғалтида боша не ки ма бифаҳмам ки ту диздӣ кай гаренид и ғалтидагия гуфтагиша накали бой хаби хеш намудаги шуда и гум каги не саи сумадаги ма афтам ки даги ҷои ғалт подсказка додӣ значит ма гуфтам ки сино и бачаи зура Сино, и суми тура ғалтондагия да шифарераш гуфтам сино и пул гуфтам ғалдагия вақти шуштан не ки гуфтам агар и диздида боша ма гарениш мекунам биромем да мошин шиштем гуфтам ки оз мерем сума миёвем омем нигоҳ ки чӣ кор кай хеле акай сино гулава гуфт сумта ёфтам гуфт чӣ кор кай гуфт бурукта шуштам гуфт такиданда айстирал нихе такидам пулай кисад парида тада рафта да поён айдаҳам этаж ғалда омай тада ана ку соати 8 саҳар шушта и соат 10 6 бега рафт рафта ёфта пули биди ҳалолӣ суми ҳалолиш буда гап нест диди бо шумо нияти ганда кардед ахир бо диздид баъд нашин рафтам сарашка ки диздаги неси да ҳаётит ягон бор мар не бача готуна буди фурухту хадмо бадохи ам диздӣ меша ай хона бача чӣ хел медроен да магазин пақат шурати чигас медизден як чиза нақл мекунам гарангак мекунам қати шаҳрёри ҳамсинфамон гӯшнаем ҳам консерт додиша не беа камера кайф ка ба худо гуфтам ки шаҳрёр гула рафтам на магазин медроем я пачка сайска диздӣ мекунем мезанем гуфт гап нест хади чӣ дорам даблёнка дорам дарома магазинда гуфтам шаҳрёр чақчақ кард халдин кам пачка сайска гуфтам тоб намҷа даблёнкам дазам ҳамин нав мебурам ки магазин чӣ таре ай худо наметарси диздӣ мекунӣ гаштам гуфтам раҳмат падару да дидӣ ма тура санҷидам ту гарени савдогари ба ақли сайскара бурдам матра пранк кардам ба ақли чӣ дахл дорад девонаи каном савдогари баҳисоб ту диздидестай тамом бечора гап шаҳр рафтам биё брегона 10 суткамон метан афтига баби ҳами қарз ма ина ма айти қарз дорум ина ма бахшидам статья сайска қайд баранад безебай бача представь киё ки дарра ягон тико мезанад меравем бри чӣ заду тико банкомато буромабдана ҳавас ка чико кади рафти банкоматои сенсори мидагу пеши воени гарадол давомам қати бардини ҳамсинфамон банкомат буромай ма якум бора мебинам и камкам шарда гаштаги омехтай 3 сомон ма дорум 3 сомон афпулия таре банкомата диди гуфтам о гуфт нигоҳ ка гирифт 985 номероша зад 3 сомаша дохш гуфт даромад рафт топ сообщение ма телефонда шо телефон кайф гуфтам бала гарени буда майра биги бигзарон хай мембри бида номеро худат парто гир номеро чаза гыш 3 сом гара парто таре машина ман гибрема ма пул надорам доданара пиёда рафти доданара бораи тақа рафтем ки нашносам агар не учен кирам яд мета китра мешносам саломат боши ғолиб ҷон ана ай мавзӯъ дур шидем ана дар бораи
боиву камбағалӣ гап задем. Моро бисёри вақтҳо файрод мекунанд, хоҳишам мекунанд, атамам хоҳиш мекунад, як калонтари дига, як амакимам мега дар бораи ана ҷавонои озира. Ҷавоное ки нав 18, 16, 17 дамис душанбе полисе да дигаву ҷо мебинем иша корчазаниша и бетартибӣ кардана, иш кардана, падарошона файрод кардана, модарошона файрод кардан. Як гаптон мегум да. Мумкин барои шуморо ман худамам хеле одам будам, барои шумо ози фахр бошад ки бачаҳои районем иснем уснем гап мезанем мерем ун мактабда ҷамъ мешавем. Як бор тасаввур кунед чӣ падар модари шумо ба кадом рӯшон мераванд. Як кас файродшон мекунад, барои мегӯяд ки ту фарзанда тарбия карда натунистӣ. ё ки аксарияти ҳозир дар инстаграмотону дар любой ҷо менависандтон ки шумо ана чӣ мекунен, фалон корро бикунен, ана дар гӯшотон як чизоеро медроранд ки бар тинҷии ҳамин ватан, осудагии ҳамин ватан зарари гарани калон мерасонад ки ин чизо умуман агар айҷияти динӣ бигирем, ягон бор гуфтагӣ нестанд ки як бародари дигарро бира биза, як каси дигарро бародари муслимонро бира бикиш ё ки и хел ки у хел кин. Барои ҳамин бародарҷоно илтимос, ҳамин як подростковый возраст меган, ҳамин даврада кӯшиш кунед ки ягон илм боомӯзен, ягон бизнес, ягон чи барои худтона боомӯзен. Ай ҳамин чизо дур шен ки ҳамин чизо гандаи бад метавонад ҳамон ҷои холии шуморо вақти сартон да ягон ячейкаи холияй ҳамин чизои нодаркора ки пирки кадан бача мефаҳмем кира қабидан, бачаҳои 18 соларо мефаҳмем кира ай славянски духтарои 18 соларо қабидан чико кадан, фалон рахати фребшон кадан, фалон чиза лайк мондан, як бор бинен чира лайк мондастен. Я бор бинем лайки шумо просто шумо лайк монден. Ҳеч кона не ки я лайки шумо, мисол мо я лайк мемонен, рекомендация як бародари дигар да мебуроя. Як бад оста ҷамъ меша, оста мери фақат тарафи чӣ бояд як каса зарар битӣ, бояд як каса бикишӣ ё дини ислом раҳмати бииштай. мами я савол бутам. ҷавоное ки 18 сола то 27 сола раин. шуморо мефурад ки фарзандотон ба корча бигарда. ҳамин хитонина хитона гарени мегирен. Мефуратон ки фарзандотон корча ё ки фарзандтон ҳам кас корча қати бизана. Не мефуратон ин ҳамин хитонина ояндаи ҳамин фарзанд дори гулакай мегири, мачакиш мекунӣ, ҳам қа дӯстдорид мекунӣ. Мефурад ки ҳамин гулаки ти дар бараш корча бигирад. Ира эҳсос кардан наметавонанд. Барое ки надоранд, эҳсос кардан наметавонанд. И дунё бедарвоза нест. Любой коркади ҷо. Ман баъди 4 сол духтарчадор шидам, вақти қичоқиш мегирам, мачакиш мекунам, ҳазорон бор ба худо пеш очамда гирья мекунам ки чӣ хел ман шав дер меом, чӣ хел ман иқа вақтра ғам медодам, ту иқа тоқат кай ба худо қина яка. Саат войд бо калон шава бо медони чӣ хел переживат мекунӣ, бо дар дили хонаи амн дилат ором ай. ана ман як ситуатсияра ба ду чишми худам дидам. Як рӯз дар як бегаба дар пеши карочи банки Алиф, онҷа бо як мақомот аст, дар пеши ҳамон банки Алиф истодагӣ будем. Баъд як ду занак ҳамон пеши дари ҳамон мақомот да истодагӣ буданд. Баъд истодагӣ буда нарафтан. Баъд як онҷа як коргари мақомот биромад, гуфт ки холаҷон, гуфт шумо гуфт дар инҷа набестен, гуфт бачатон маҳкам мешава. Гуфт беҳуда наистен тамом. Гуфт холаҷон, гуфт беҳуда дар инҷа набестен, гуфт бачатон маҳкам мешава. Гуфт равен, гуфт дар хинаки набестен дар инҷа. Ман ҳамон эмоцияи ҳамон модарро дидам ку ба худо нахали ку токм зад. Чиқар ба умед омага дан дари адел хайфта ягон худо оз бачаам мегирам мебарам. Омада гуфтааш гӯш хола наши беҳуда наши. Бачата уже барам қадар додарҷоно илтимос. Мо хоҳиш мекунем аз шумо. Мо ягон тайтира зурмо намераса. Шумо просто ҳар як чиз давр дорад. Хулиганӣ мекунед, ягон темаи дигар да хулиганӣ кунед. Хеле нарен як дигарзанӣ. Зуритонро дар як футбол, дар як гӯштин, дар як мусобиқа, дар як хондан, дар ягон чизи дигар нишон битен. И оянда ку мо ҳамин чизоро гузаштем. Ман ҳамин рада инакда фир мегардам мошин қати ягон сағирачаро мебинам, прическаш гарения ё ки формаи классика дора. Мисол мебиниш раҳ мегарда ё ки мисол нормалния ку роҳат мекунӣ мебиниш яка ба худо кайф мекунӣ яка. Мехи ана ҳамун кайфият 100 бора ҳамин кайф ҳама кагия ҳама ҷавонӣ кагия ҳама не ки ҳамин хулиганӣ ва ҳамин ку и оқибат надора, ба худо оқибат надора. И дуруғай. Конечно дуруғай. Ба ҳамин хотир фикри хитона накардем, фикри падару модаратон накардем. Тамом.
барое ки ту хамераҳо туда-суда баъд ки азоб мекашад падару модар вай хичам азоб мекунад вай представить кунед як бор зиндагӣ мекунед ҳамин дунётона кӯшиш кунед ҳам хубӣ кунед ҳам вақтона хуш бигзаронед ҳам охиратона обод кунед ана ами ҷои фахр баъзан ҳолато мебинед ки хулиганӣ кардан ё ки он каса рафта задан ё ки ивс шидан ё ки намедонам маҳкам шидан ё ки он чиш бисёр одамоям даранам пирску аксариятш хай мега ки ҳам хез зиндагиморо овард шиш нем он кас хирсан несте ки давдарана не ки ёзи 16 сола 17 сола мебинед ки гӯё фахр медонанда гӯё зиндон да ма шиштагим як хелш ма ними умрам дар зиндон гузаштаги хай гузашта хатогӣ карди бояд ҷавоно накунам ки хатогиро ҳамаи бачаҳое ки зан надоред зан сума ҷамъ кунед зан бигирен анбар ёчада бишам зан я пиёла чӯ ёчада метаку кайфиятш дигар ов бутачи не овним ов қиртиқ дард мекунад агар як чойник да бо мисол харидан даркар хоб акай ғолиб ҷон аз байн як сол гузашт хоб топ 3 блогер топ 3 блогере ки ман тамошо мекунам топ 3 блогер ки якум ки омад пеши руд ма ғолиб ма ягон каса ман биё ман мненима бигум не мнение ит фикр блиц вопрос дар мнение дар кор нест як ду се каса мегум тамом ма фаҳмидам охи ман як чиз бигум бахшиш например ту мегӯӣ ки ман одами мада маъқула тамошош мекунам например ман як одамеро тамошо мекунам ки вай топ нест дар назар я медони ҳамам як ҷурои хича мегӯяд ту ҷурот нагӯ ма ягон ҷурам ягон не ми каса ҷурата тамошо мекунӣ ҷурата дами время ҳичи накестай дай топ 3 блогери ки ҳичи накадестай топ 3 блогер кира бигум охи кира тамошо мекунам любой каса тамошо мекунӣ ба худо қасам то нам кинои бемаънӣ ки дар ютуб мебуроянд ку киное ки ягон смисл надоранд ку нам киноро ба худо тамошо мекунӣ топ 3 блогер топ 3 блогер топ 3 ҳофиз уша фикр кам гиба сар се та ҳофиза шабнам сурайё фарзонаи хуршед нигина моқлова аймардҳо беруз мирзоев умеди бурҳон шаром абакр анаки топ 3 блогер топ 3 блогер якам ғолиб мусоев дуюм фавик сеюм саид шукуров хата чӣ ба гуфтӣ ман хатоб ҳаракат кардистам хуб ман ҳамида ҳайрон охи ҳози ҳами инстаграма ман нигоҳ мекунам ба худо акай беруз мардак бори як чизат мегум ҳами ина нигоҳ ки фавик ҳаракат кардистай мисол саид ҳаракат кеста ина ман ҳаракат кестам далшику плашадка холиай барои чӣ барое ки ҳами дусемо реклама нест шефча ҳаракат кестай не фарух сангинов ҳаракат не ҳаракат кардестай фаҳмидам ака ну рекламаро бояд нигоҳ накунӣ нобаста бояд ҳар рӯз бишарпӣ ака бизанӣ бояд ин видеоро ура кунӣ ака ё не не мо бепарвам тӯли чанд қа мешавад 4 сол мешавад акай ғолибам мешиносум акай ғолиб единственный одаме ки гуфти худаш ки новобастаи реклама ҳаст нест любой хе видеоро мекуна мепартоя хай ҳамиш камтар хатоай не ки акай ғолиб сценариои зур мекуна мо қатъи акай ғолиб чандта кинои зур тайёр кардем мутаассифона накардемшон ва ман ҳамира гуфтанем ки баъд гуфта профилм холидам уна ҳар хе видеои бемаъниро накуна парто ака ма чӣ гуфтам да хуҷа мара гуфти мар танқид накун ма тра танқид накездам ма тра ҳамчун ма да хуҷа чӣ гуфтам медони барои чӣ одаме ки калаш пири идея одаме ки ма бигум ту наметонӣ идея надорӣ вақте ту возможност дорӣ дар як ошхонае меғалтӣ ки ҳамаи авқото дар тай дистан ку ҳамаи авқото дар тай дистан метавонӣ барои гӯшт бигирӣ ҳар рӯз пюре нахӯр гуфта сершам ку бояд нахӯрӣ ман медонам ки ҳамин одам чӣ чизо дар масал сари ҳамин одам чӣ дорад чӣ мегӯянд қобилияти яъне ҳамун қобилиятҳое дорад ки ҳамин одам ҳамун қобилиятҳоша истифода набурдеста харашо мегам ма тоқаем мара ҳичка оз як мара гирдим да одамане ки ма тоқа ростут мега рост гап зад худо ма ушавамака дар ин масъала гап задам ма чизе ки сиёмка мекунам чизе ки мақсад мепартом баъзан идеое аста баъзе чизое аста ки ма бояд сиёмка кунам нест буҷет буҷет гап дар буҷет намерава не гап ака чӣ дар буҷет намерава ҳами як гап ма гуфтам ки ҳами мон профил холи беста хуб чем ягон чизи
зур надори ку ту зур рафтеси як я савол значит ма треки я савол одӣ барои видеоеро ки бояд профессионални бия бояд гарени биёя чанд рӯз мошин мекувем не майли мо иҷаш не программа- барои мо иҷаша видеои нагуфтастем. хеле не мисол ма система ихта ма вайн нагуфтестам вайн ҳаҷв мекунед ҳаҷв у хеле ма узбекора тамошо мекунам хеле телефон қати сёмка мекунан инам хеле сёмка мекунан вайношуна медро мебини талхат мекафа ҳам юморшда ҳам просто мақсад ами чанд видео охира тамошо кунем қати ака берӯз ба худо на юмор дора на ҳичи лиш бикам видео бромага и танқид неста ту да сахт нарасози ма ҳамчун одаме ки тира қатид кор каги ма медонам ту чи хеле мар дил месӯза ки там хеле видео мекунӣ ба худо ту намбер вани ту бояд хеле видео мама ҳам трекома буброрам ино зиёда треки дорам ку мақсад маъқул нест гӯшон кам намеброришон мо холи боиста профилдат ту задагӣ о миллион просмотр мегира айдами количество ку айдами количество видео шуда бояд качествора тирят накунӣ айдами бигӯем ки видео бисёр бурад бояд сифати кора безеб накунӣ хубаш наброр розӣ некам видео рентакарш зур охиронгиш рентакар кардам қати ака шуда тамошо байнда чизои бемаънӣ бояд бошад не ҳамин рентакар бояд набошад. агар реклама рентакар мебуд зур буд хеле просто так зур набуд не аку дар ин масъалае буд ки бисёр одамози тусовкашон не ака соҳиби рентакар намия наепирса ку дар қади куча мошиня не палубо мошинспория хужа аха мошинспори бошам мош мошинспория ғолибҷон ту таланти калонтарини ту зури ба мо худо хирсанем накунӣ. ту барномаи мо омадӣ ва ма ҳам хеле одамам ки критика меон кас кина қабул мекунам вақти одами наздики хидмат и критика набуд и просто тра мо гуфтемуд ки ира хидмам тоқагида гуфта будмуд ма гуфтамуд ки айдами количество давида качествора тират калан дар кор нестай ҳозир мо агар бигӯем ки ҳозир бия любой каса файрод кунем барнома да ку барномамона ҷазир мекунем барои ма кӯшиш мекунем ки амои зурора файрод кунем ва ту ана ҳозир номери яги дар инстаграм ай барондам ай ҳамада ҳозир номери яги барои қадар ту да мо бурдбориҳо мехоҳем хушомадӣ барномаи мода ва бародарое ки ана моро дастгирӣ мекунед тамошо мекунед ҳаматонда раҳмат барои дастгиритон айшмо дастгирӣ мода просто я лайк мондану фикротонро дар комментария навиштанай зиндаву саломат бошед агар ягон гап ягон чи боша марҳамат кунед чӣ бугум чи зинда бошен саломат бошен хаякаи деюм барномае ки намисол оместем ма як чиз да кайф кардам ки баъди 1 сол бо деюм барнома файрод кардем беҳад хирсанд шидам юбилей дар чи беҳад тра мо роҳат вишин кардам ами рекламадатело чема ами дише сум додан ай мо сум бихарена реклама чема ами нигоҳ кунеда вехи бай бахдака зиг мешавад дише рекламадатело як савол ҳамин чемаи пултона дар ҳар як чизе ки эффектона метар расход мекунем биерен мо рабтем биен мо дар расход кунем мо бигирем да як сценария реклама бақувват бизанем реклама да як рӯз 1 миллион просмотр зайку мегум сторис кунам мегум 1 миллион зайку мегум охир реклама не не махтада ту чӣ гуфтанӣ зур буд чо ба пеш ҳайвони пати беақли ба пеш барои ҳаму ҳайвони пати беақл ҳаст барои ҳамун футбол сар шид сергей духтарай тамом зиндаву саломат бошен обод бошен туи дар ин хона муборак боша чӣ мегӯй тамом раҳмат ба ассотсиятсияи блогеро ассотсиятсияи блогерои тоҷикистон ана ба наздикӣ чӣ дора ҷоизаспорӣ дора и дафъ ай хиёл мекунам ай любой суруди сол ай любой ҷоизаспорӣ зуртар мегзара ва мо ҳамчун як узви ҳамин ассотсиятсия кӯшишҳои худмона любой хел мекунем ки дар сатҳи олӣ бигзара барои ин шумо кӯшиш мекунед контентҳои хушрӯ кунед то ки дар ҳамун ҷоизаспорӣ биғалтен боқӣ сарбаланд бошед.